ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 38-солаи сокини шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. Номбурда 29 сентябри соли 2021 бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматии ҷавонзари 26-солаи сокини пойтахт даромада, аз он ҷо 247 адад расмҳои ба тариқи дастӣ кашидашударо дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонидашуда $50,000 амрикоиро ташкил медиҳад. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. инчунин ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи яке дар шаҳри Исфара бо аризаи марди 47-солаи сокини ҷамоати диҳоти шаҳраки шаҳри мазкур муроҷиат намудааст ки шаби 28 ба 29 сентябри соли 2021 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада, аз он ҷо 30,000 сомониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия зани 29-солаи сокини ҷамоати диҳоти шаҳрак бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.